Не, ози чи Бечора, бечора занак. Ту да сар чико мекарда? Сахар чико мекарда? Попробуй мара гап зан. Чико мекарда? Ман ду бор, се бор рафтаги. Чико рафти баҷа? Ҳамон кор рафтаги будем. Чико рафти? Ҳамон безоча одам вай кардиги будем. Метони? Не. А чиба фреб мекунӣ? Мехоҳӣ ки бес. Чиба фреб мекунӣ? А? Не, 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 не. Чиба фреб мекунӣ? Али, рӯз полне бутовад, полне бутовад. Чиба фреб мекунӣ? Имарам бутовам, инам бутовад. Чиба фреб мекунӣ? Не, а чиба фреб мекунӣ? Ҳамон қайтана мана мелиса қапида вай кас, ҳамон қайти ман омдан тамом вай ко. Инҷана фреб Гӯш кун. Гӯш кун. Мана ондам Гӯш бачам кун. Ако. Мана мусулмон. Ту мусулмон нести? Чува ако, алҳамдулиллаҳ. Мусулмонӣ? О. А пул як каза ки мехӯри мусулмонӣ? Ман метиям гуфтасам. А чиба дастихфор надодӣ? Ако, ман телефон номер алиш Чиба кардам. дастих... Подожди. Алиш кардем, даже нависонди, чанд бор нависонди, мехони вопрос чӣ намекунӣ. Ти изо намекашӣ ки хоҳарит, модарит таи туалети била труса мешава. Изо намекашӣ? Тра задан ҳайфай. Оз бовар кунад ной. Немхе мекунем ки ба худо қасам. Ай зиндагӣ кардагӣ пушаймон мешавӣ корори кардагӣ. Не, тоғри, ман ҳозир ҳамона сразу овардам метиям Гӯш гуфтасам. кун. 100% гуфтасам. Чиба ки до сих пор ту надодиу гирехтиу мардума фреб кардӣ? Ба чӣ сабаб? Не, ако, бахши, дига намешавад. Мара бахшиши ту дар кор неста. Ай модарои хоҳари тоҷик мо чиба хел кардӣ? Ай ако, ҳамин хел шуд. Писарчам операция шудага буд. Писарчат операция шуд. Писарчат операция шуд, а? Ту меомадӣ ай мардуми мусулмони худ Э, шайтон ай дурӯғ. аз мардуми мусулмони худ мо мепурсидӣ, пул медоданд. А чо ту мардума фреб мекардӣ? Биродаре, яхен арчай чӣ седи ки чорек арчай арчай пули ца зош аз дита Сахаров кор кек фанди ца дош, фанди ца дош сунга нигоҳ кун. Фа арчай фанди ца дош пул аразори ча зокши ики чорек ики чорек аразори жокши типа уз сам аз без очередь тамаведам без чо чӣ седи ки ца фамед қивес рошан дарма уз де пул пол зезам сунга нигоҳ кун. Ози мо рӯй мекунем группа да бачода. Салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат, бародарои азиз. Ҳамарӯза дар дохили шабакаҳои иҷтимоӣ ман, бародармон Таҷ Муслим, бародар Бохтар Қурғанӣ ва дигар блогерро наворҳо партофтесиянд аз мошенникии мардумфиребое, ки имрӯз дар байни ҷомеа зиёд шудесиянд. Эҳтиёт кунед, бародарои азиз, апаву хоҳарои азиз, додарои азиз, зудбовар нашавед, дар фиреби ин мардумфиребиҳо наафтед. Пешакӣ инсонеро, ки намедонед, намешиносед, на пули регистратсия супорен, на пули билет роиш кунед, на пули ягон документ роиш кунед, на пули ҷои кор, на пули медстраховка, на ягон чӣ. Зудбовар нашавен, илтимос, ҳе мардум, фиребтон мекунанд, баъд гуфти ҳамун гапҳо ба мода мебироен, зора мекунем, ки ӯ вақт дига дер мешавӣ, касофатҳоро қапидан нашудеста. Аз мақомотҳои қудратии Ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳиш мекунем, пеши раи ҳароморо гирем. Ин касофата, ки ҳаромӣ нав пайдо шуда дар дохили шабакаи Инстаграм, номи сайтиш Усмоншоп, как будто магазини айфон дора, магазини айфонфурӯшӣ дора. Ва бародару хоҳарое, ки камтарак гуфти ӯ гапҳо интернета соз намефаҳманд ва зудбовар ҳам ҳастанд, ҳамун инсонҳоро интихоб мекунанд, фиреб мекунанд, мегӯянд, ки мо э шумо ай магазини мо телефон бириден, ана телефона роӣ кунем, э телефона ки ҷо роӣ кунем, чӣ хеле мегирем телефона, ягон бародаратон боша, биёяд телефона гира гуфта, аввал дар ҳамин хираб мезананд, худшона ширин мекунанд, баъд барои доставкаи телефон пул мегиранд, мегӯянд, ки мақсад ина телефонтон роӣ мекунанд, сурат пурача ба мегӯянд, ки барои доставкаш иқа пул роӣ кун, пули доставкаи поштара. Пешакӣ пула мегиранд, ба ҳамин гум мешаву меравад. Эҳтиёт кунен. Айними каналам ина ном каналша мондум, авторш маълум нестай кияй, вале Аллоҳ шоҳид боша ва Аллоҳ розӣ боша, агар ин касофат дар даст меафтад. Дар бораи Абубакр Умарович, бародарои азиз, адресҳои хонашона ёфтагем. Ҳамроҳи модараш бародармон Шамшод рафт, гап зад, номрои телефони хоҳарша додагианд. Дар хонашон хоҳараш телефон дошта, номрои телефони хоҳараш ҳастайд амо. Ва иншаалло пагоҳю пагоҳи дига ман хонашон мерам, аз пеш ҳамроҳи падару модараш як бор гап мезанам. Ва агар ки надиданд, ягон чора надиданд, ҳамаи шикоятҳои шуморо, бародарои азиз, ҷамъ карда Бурда дар дасти ягон бародарое, ки дар мақомотҳо кор мекунанд, месупорем ва бигзори касофатҳои ҳарома мақомот ҷазо тия.